Салом алейкум ба тамоми подписчикои канали UGP Ҷавлон. Инак офтоби сӯзон хеле ки меган дар ипподромем бародаро, дар ипподром бениҳоят меҳнаткашон, деҳқонон имрӯз дарахт шинондестанд ва мо дар пушти байрақи ҷумҳурии Тоҷикистонем. Ай ҳамиҷа гуфтем сар кунем бародаро, шумо да мо насиб када боша байрақа нишон метем остоста осорхона пеши ҳайкали Сомонӣ ва имрӯз сайр гаштмон дар тарафи шаҳри Душанбе. Ай бародаро, бо мо боше. хуб бародаро, оста омадем таяим байрақ дарасидем чӣ хеле ки ҳозир нишонтон метем таги водопад дем бовар кунем бародаро, шаршарам хеле ош задеста ки бовар кунем хеле ай гармира намедонам курткама даги ҷо кашол кунам. хоб бози дальши бародаро сафармон пеши байрақ кати мегем ки тарафи Сомонӣ равем, парки рӯдакира нишонтон тем. Ай Сомони остоста сафина насиб када боша оперка мумкин ки садбаргда ҷамъбаст мекунем. Сайр гашти имрӯзаи моам ба фикрам ки дар ҳамон тараф баъд ба охир мераса. хай остоста ози аиҷа рости гап шумо да ма чӣ нишон доданиям? ҳози ягон чира нишонтон метем бародаро, мо хай сафар кардем тарафи байрақ. бародаро бромадеста будем бовар куне я намуд абзори аҷоибай ипподром чӣ хеле ки меган ҷои аспдавоноа, ҷои наврӯзгоҳ аҷа ба фикрам ки ба наврӯзӣ тайёрӣ дестиян. онҷа дисе човандоз аспшона давондестиян, она шоу бара насиб када боша наврӯзӣ да ба фикрам ки ҳамун човандоз ягон хали говай гуспанда карчи ягон призша мегира. ҳай бародаро, ипподрома диден, насиб када боша сафарҳои мо бо дальш тарафҳои байрақ. хай рафтем, чо мекунем? пушти ҳайкали Сомонӣ даем. ҳозир остоста пеши библиотекаи миллӣ кад мегзарем. пушти Сомонӣ даем, ҳамунҷа ядисе тағои ҳамунҷа истодаган. агар иҷозат мо битиян хай сиёмка мекунем, агар иҷозат натиям хай бародаро дальше бо гуфти гапо видеомо мерава. бо мо боше бародаро. бародаро, чӣ хеле ки дидестен пушти ҳайкали Сомонӣ даем. ҳозир ба пеши библиотекаи миллӣ мегзарем. шумо да нишон метем. шахсан дар як комментария мара як бародар гуфт ки подписчикам канал мо буд, бародарҷон илтимос ба ин пеши библиотекаи миллӣ гузар. хоб бародар, тамошо кардеста бошӣ. ба хости худд ами кадрози мо ба худд бародар нишон метем. бародаро, чӣ хеле ки дидестен дар назди китобхонаи миллием. дурунаш рости гап дуромадагӣ нестам, не ки дуромада гуфтагиян ки бениҳоят ҳар як столикда компютерай бародаро, интернетай қоидави медрои регистратсия мекунӣ, удостоверение метиҳанд, баъд марҳамат дрои любое время мақсад ки метавонӣ кор кунӣ. дальше сафарҳои мо по центру кароче бародаро сайр гаштай бо мо боше. хоб бародаро, чӣ хеле ки дидестен дар назди ҳайкали Исмоили Сомонием. бародаро, бовар кунен ҳама чӣ озодай, ҳама ободай. одамо ба ҳазур гузашта сурат гирифтестиян. чанд сол пеш бародаро
наздикшавӣ намемондан ҳайкалда суратку субеста наворку тамоман намемондан. Не ки ма чӣ гуфтанем аввалш ки раҳмат ба президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон ва раҳмат ба мири шаҳр Рустами Эмомалӣ ки бо фармони ҳамон кас ба фикрам ки имрӯз бениҳоят ободияй озодияй ҳамаина озод гаштестиян, навор кардестиян, сурат гирифтестиян. бародаро бовар кунед ватан бениҳоят обод шудагиай ва ман фахр мекунам ки тоҷикам бародаро боше. бародаро дар Душанбе плазаем 20 этажда 2 этажи дига мондагиаю тараф ака гуфтем биё наброем. Бениҳоят абзор аҷоибай бародаро ипподром, поён Домпичат, у тараф Садбарг, Оперка, у тараф телестудия. На байрақ хеле ки нигоҳ кардестем бародаро зихай як коротки абзор кунем нишонтон тема ай боло Душанбе чӣ хелай ай бо дальши чахчах мекунем. бародаро шахсан ҳамун нафарое ки заказ карда буданд мақсад наам боло Нагорни бародаро Нагорни роли бо ай боло хушрутар нишон метем на болотар парк Победа на поён РТСУ Славянский университет намо оранжевое зданияра бовар кунед бародаро дар Душанбе яктай ура намедонам архитектура чӣ хел придумат кардаган ай космос метова бародаро амо оранжевое здания ай космос метова хай дальше бо аиҷа боло бовар кунед бо чӣ метова здания Тисел метова бародаро дальше ҳамаш хай новостройкай бовар кунед 10 сол пеш ихе набуд бародаро оле насиб када боша 10 сол пас бо тамоман дигар хе мешава иншолла агар соқ саломат бошем бо насиб када боша дар ин темои ютуб бошем кадрои нав бо мепартоем то нахай ва основном биё бисёр гап назанем фақат нишонтон тем чӣ хел Душанбе ободай. бародаро чӣ хеле ки дидестен ҳайкали Сомонӣ, байрақ, китобхонаи миллӣ, парки Рудакӣ ҳамаш дар поён мондагиам бародаро мо дар болоем барое ки Душанбе плаза даем 20 этаж 2 этажи дига хишмо надод буроем барои он ки монда шудагим ай саҳара гаштестем бародаро хай дальшози кадромон ба фикрам ки мефуроем дальше Оперка меша ба фикрам ватана нигоҳ кунед шумо тӯли чанд сол ай ватана надидаин ози мебинед намешиносе бародаро хай абзора мебинед. хуб бародаро чӣ хеле ки дидестен конечная остановкаи мо нами опера балетай фонтан киштагиай ростига барои ки хай хито медонед зимистонай. хуб чӣ гуфтанем бародаро имрӯз рости гап сайр гаштмон бениҳоят аҷоиб шуд ай хиди ипподром сар кардем хай хитона роликора тамошо карда омаде нами
душанбе оперкадамо ҷамъбаст карданем бародаро. кадоме дами видеоролик агар маъқул шуда боша лайк моне поён комментария дама фикри шуморо интизорум. хоб оянда да мақсад ки бародаро да комментария фикри хитона бинависен кадом территорияра шумо бо мехоҳем бинен. мақсад мо бо хоҳиши подписчик имрӯз хостем ами марказа фақат нишон теҳем. хоб агар дигар раёнҳоро шумо хоҳен гап нест да комментария бинависен. выпуски ояндамон насиб ҳаму территория мешавад. хоб бародаро ба ҳамин ма выпуска имрӯз ҷамъбаст карданиям. саломат бошед то выпуски ояндара.